салом алейкум дӯстони азиз. агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад хоҳед ки аз границаи қазоқистон гузаред, марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. суроға метро водни стадион ба мошинои замонавӣ шуморо бурда меёранд. худованд нигаҳбонатон. раз два раз. саломат бошӣ, саломат бошӣ. раҳмат, раҳмат, раҳмат. мардакҷон, имрӯз хирсанди бад метовӣ. зана ками шуморо фаҳмида намешавада. хирсан биё мегӯй хирсанди, зиқ биё мегӯй зиқӣ. ма чӣ хеле багардам, ман намедонам. охиранги ҳар вақта нест. имрӯз бо чӣ хеле ки хирсанди бадин хеле ку хирсанди мардак. худои хирсанди бута. хайҳо. киртата гирифти ай дузанда? киртама не мардак, киртам тапа тайёр ай гуфт ки биё пулиш абите биги бира. пулиш дар кора? ина. Бара киртата ай дузанда биги биё. ҳози биранакӣ. раҳмат мардак. саломат бошӣ. Да. хайрияте, куҷо шида бошам? Саъди да куҷо расидӣ? пишти дардаи будурагани. Тез биё. Tince командиҷон бо корду файро кардем. Не ҳаме отпуск гирифтем ку я муҳаб. На 15 рӯзи. И кор нест. Ма тра кор файрод накардам. Tince? Мара табрик намекунӣ ба? Ден рождени дорӣ? Ден рождени не. Ма фарзанддор шидам. Фарзанддор? Биё шӯхӣ не командиҷон. Нав янгам ай пешим гузашт рафт ку. Чӣ хеле шӯхӣ. Ине ай дигариш. Ҳамун сексия будангӣ? Не, айдача будагӣ. Табрик, табрик. Саломат бошӣ. Табрик. Анаки ту як кор мекунӣ. Анами давида када мерай родом. Кудом родом? Родоми як. Марказда я центрда. Пешанам славянский. Ку анамҷа нигоҳ мекунӣ ку ҳам бача. Мада монандӣ дора? бурам бибинем ки ки монандӣ дора шимодӣ ё не нишонаҳоша мегӯй ку ҳам нишонаҳош монандӣ дора. Майли майли майли. Бурам. Тез буда тез биё. Майли майли. як кормон ҳал шид. саломат бошӣ. шумо одам тааллуқ будора. командиҷон е командиҷон. омадӣ? Омадам. И бачара бугӯ дидӣ? Рафтум родом. Дидӣ? мада монандӣ дошта? Бовар ка командиҷон ҳамин муйсар ҳамин чист муйсари худд бо ҳамин углуи не углуш муйсари ваям рехтагӣ. бачаи хидма ёхи. лунҷикошам гул лунҷикошам ранги лунҷикои шумо. бачаи хидм дод. ҳамин чашмошам гул ранги чашмои шумо алам харид. давом бо. ҳамин кала канди худд. дастошам фар биёк дастошам алам хали бо ҳамин тану ту сабсафеди кишрува. неки ягон чиз сарфам намерава. фақат ранги худд дод безанам. хай занак ина имрӯз рӯзи истироҳати ман. имрӯз якшанбе. ина куҷое ки ман холатам мо дар хизмат. бозор мегӯй. ина мерем ягон чизе ки дар кораи хоҳиши хета бугӯ. мо дар хизмат. ягон хонаи хеш таворид мегӯй. мо бо дар хизмат. ке куя бин? ке ана? шафёрот буд мардак? шафёр буд? калид таво вардод. бенастрени лав линҷи шикашо. намедонам барои чӣ. бенастрени? буда файрочка буда. файрочка. ин омад мардак. биё акаҷон биё будро. салому алейкум. салому алейкум. чӣ хел ҷура? раҳмат. чо кардӣ? ҳеҷ не резиён ман ҳамун мошина ҷобаҷо кардам калидчо овардам. иҷа бишӣ ку? ман тера розига чанд ҳамин як ҳафта шид аҳамиятат метам хеле бенасрени метоӣ. не резиён ҳама хуба ҳама садай. чанд қашид кардӣ ман кор мекунӣ? рости гап 13 сол шид ки ман шумода шафёр кор мекунам. ана 13 сол шид мада шафёр кор мекунӣ як ҷояи ма? бале.
اوخه اینا ما همین سنت ریشه اینا خودم در خونه خریدم این ایدومی اوسگی شما دم عینا همین رنگ خودم خونه خریدم بله خریدم ها اینا خودم در با اینا ماشین خریدم اینا کلیتوش عینا رنگ خودم با همین شما دم ماشین خریدم بله اوخه چی نمیرسه دیگه اینم کاستون بروک اینم کاستون بروک چکی ای خدی ایتالیا زکاس کردم کاستون بروک و هر دسا یخل آوردن کو در تنای مامم یخل کاستون بروک در تنای تام یخل ما حیرون میشم تو چند قشیدم میبینم تو بیناسنی ای همین دوخی را بگو این همین دوخی چیه یک دوخی کی نمی هیچی نمی دوخی و خودم تو خود زکاس نکردم کو ای دبی هم مد آوردم هم خط آوردم کومارا تو بفهمون که تو دا چی نمیرسه بچه چی نمیرسه ها راستی گپ رئیس جان هر دو مونده یک شفیار نمیرسه